шамими субҳи душанбе ва ҳақиқати хобҳои тобистона. соат 10 шудааст, фақат нагӯ ки ҳоло ҳам хобӣ. гурӯҳи эҷодӣ дар яке аз беназиртарин маҷмӯаи фароғативу истироҳатии обии минтақа. Кӯли Душанбе, хизматрасонии муосир ва табиати нотакрор, сайёҳати экстремалӣ, истироҳати оилавӣ, фейкборд ва флайборд дар парки обӣ, хӯрокҳои милливу аврупоӣ, ҷилваи фавораҳои рақсон, шоми нотакрору хотирмон, маззаи стейки Кӯли Душанбе, ҳузуру ҳаловат, адреналин ва дигар хизматрасониҳои маҷмӯаи фароғативу истироҳатии обии Кӯли Душанбе. рӯзҳои наздик дар Travel Show қадам ба қадам аз шабакаи ҷаҳоннамо. манзури шумо.